ай гузашта овоз ба гӯшат. эй касе ки дар ҳаёти нави байни мо да километр нест, байни мо да вақтай дуримон. бишнав садома, касе ки барои ман ҳамаи кас шидӣ, не ки барои ту ман ҳеҷ кас шида натонистам. Шон МС VIP TG духтараки савримени ба кала гирифт, рӯи мола удалид карда Инстаграм. ҳамаи суратора дига нарафт, калянбар дига дигона бозӣ накард. У нағзи диккат короира ман сухан кардам, бовар кард вақте ма гуфтам. тоқатии ҳаётам бовар кард вақте гуфтам. то охир местида ёдам платьяи короткии ялишид ба кирта ёстин дароз. на гафри на укладка духтараки румолдоз. да байни духтарошон дига наметофт, да селфи дига ягон кас да одноклассник надидиш. сети дигоно шама ҳайрон, чӣ шиде духтар чо мекунӣ, кира нағзидай ту гап за чие мо ба ҷош мекунӣ. фақат механди тамом, мегуфт мебинен ягон рӯз ду чашму ҳӯши хаёлаш. телефон да буд шабу рӯз, фақат смс мехонду, смс ҷавоб медод. барои ма тайёр буд, ҳама чӣ да ҳама чиша медод. не ки чашми мада натоф ки ӯ барои ма дига шид, дили кӯдакии ӯ калон шид. ака зинда шид ӯ против набуд, қичоқу мачаке да буд да байн мон. камтар романтика мехост, розаву борон. ама гуфтам ишқ дуруғай, романтикаи понта прогулка мефората. фарёдка дигонота, ма кор доштам кадом вақте ки ӯ мара мехост. а ӯ бояд пайдо шава вақте ма ӯра мехостам. ишқ а як тараф буд, фақат да ю тараф. ай тарафи ма квартира буд, пива фақат кайф. тоқат кард ки дига мешам, не ки результат нол буд. давои дарди сари ю ма невикетам нол буд. вақтои охир да қичоқаш ба ҷой ма таксариш буд. да гӯшаш гапҳои ширинам репой скачат кард да гиш буд. не ки номи худаш не номи буд, ӯ ба чизое ки меарзид нарасида буд. эй маликаи шаҳри дард, ишқомата кадай хам. қасри орзуи яхита об кард офтоби ғам. ту ниҳоли ишқи худта шинонди замини шурда. дӯст доштан маи бедила хун додан да каси мурда. байни мо соло давидан, фата да лабханда надод. ба дили ғам дида дил намехост, по мерафт. арӯси ма арӯс шид, гӯли дода шаҳбача да даст. ранги кактус шид, гирда атроф музика хирсандида дарун нола. косаи ёби никоҳ да чашм косаи хунова. мара паре надон дига хиёл ки ҷурат будам. маи бедил дар ҳаётат ранги як сурат будам. ту бира биқаб зиндагита, навёфти зинда дилта. ту мурди барои гузаштат, гузашта тыра пиҳилка тыра ба ёд миёра. ҳар қатра маи хурдаи ма ту рафти ву бад бедор шид, и дили мурдаи ма. дига чӣ фоида ёд кардан, ҳар тори мӯи зарта холӣ бараки рута. ду чашми ҷодигарта, ака навмаи тақдир мепурсам нархи мачакта. ки ту уже да аптек нархадеси чочака. дар киштии орзуҳомам, не ки дар баҳри ғам. ма дар ҳаёти гузашта мондам, ту дар ҳаёти нав. байни мо да километр нест, байни мо да вақтай. ягон чӣ ба ту намерасонам, на дер на барвақт.